Имрӯз чоршанбе аст, 28 ноябр, ва ман, Шаҳлои Гулхоҷа, дар пахши мустақими барномаи хабарӣ ҳамроҳи шумо. Дуруд. Нахуст мебинем, ки кадом мавзӯъҳо дар 15 дақиқаи баъдӣ тақдим мешаванд. Вазири корҳои дохилии Тоҷикистон аз Русия хост, сабаби воқеии марги Илҳомиддин Шоев, муҳоҷири тоҷик, дар идораи пулиси Москав ошкор шавад. Парлумони Тоҷикистон ҷазо барои ташкили фоҳишахонаҳоро сахттар кард. Афроди муттаҳам ба ин ҷиноят аз озодӣ маҳрум мешаванд. Ҳамин кирдор агар такроран ё аз ҷониби гурӯҳи муташаккил содир шуда бошад, бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 5 то 8 сол ҷазо дода мешавад. Қонунро қабул карданд, аммо шароит фароҳам нест. Ва ё чаро мансабдорони тоҷик нисбати сармоягузорони хориҷӣ парво надоранд? Бештари мансабдорон ба ин раванд монеа мешаванд. Аз ин хотир фикр мекунам, ки ҳамаи ин қабл аз ҳама ба коррупсия вобаста аст. Имрӯз вазири умури дохилии Тоҷикистон ба унвони ҳамтои русаш барқия фиристод. Рамазон Раимзода аз Владимир Колоколтсев сабабҳои марги муҳоҷири 38-солаи тоҷикро пурсид. Илҳомиддин Шоев 21 ноябр баъди боздошт дар идораи пулиси Вишнякии Москав ҷон дод. Мақомоти рус омили марги ӯро дар бемории қалб унвон карданд, аммо пайвандони ин муҳоҷир, ки дирӯз ӯро дар ноҳияи Рӯдакӣ дафн намуданд, мегӯянд, дар сару рӯй ва бадани ӯ осори латтукӯб ҷой дошт. Имрӯз вакилони парлумон якдилона ба ҷонибдории сахттар кардани муҷозот барои ташкили фоҳишахона дар Тоҷикистон овоз доданд. Фоҳишагӣ дар Тоҷикистон аз рӯи Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ муҷозот мешавад, аммо онҳое ки ба даллагӣ машғуланд, метавонанд солҳои тӯлониро дар зиндон гузаронанд. Гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Барод Юсуфӣ дар ҳамин бора аст. Парлумони Тоҷикистон ба чанд банди Кодекси ҷиноӣ тағйирот ворид кард, аз ҷумла вобаста ба ҷиноятҳои савдои одамон, таҷовуз ба номус ва ташкили фоҳишахонаҳо. Тағйиротҳои нав ба Кодекси ҷиноӣ ворид шуданд. Бар асоси тағйироти нав, онҳое ки қурбонии таҷовуз ба номусро ба бемории СПИД гирифтор мекунанд, ҷазои сахттар хоҳанд гирифт. Инчунин, бар асоси тағйироти нав, барои ташкили фоҳишахона дар Тоҷикистон аз 5 то 8 соли зиндон пешбинӣ мешавад. Бахтовар Сафарзода, вакили парлумон, дар шарҳи тағйиротҳои нав ба Радиои Озодӣ гуфт: Моддаи амалкунанда, яъне ҳозир Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки амал мекунад, чунин аст: ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахонаҳо, даллагӣ ё занҷалобӣ, ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахона, ҳамчунин даллагӣ бо ғарази шахсӣ ё занҷалобӣ бо ҷарима ба андозаи аз 1000 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 5 сол ҷазо дода мешавад. Яъне як қисм буд, як қисм ҳаст, оли амалкунанда аст Кодекси ҷиноятӣ. Мувофиқи тағйироте ки имрӯз ворид кардем дар иҷлосияи Маҷлиси намояндагон, ҳамин хондагии ман қисми як шуморида мешавад ва қисми дуи он дар чунин мазмун ворид карда мешавад: ҳамин кирдор агар такроран ё аз ҷониби гурӯҳи муташаккил содир шуда бошад, бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол ҷазо дода мешавад. Мақомоти интизомии Тоҷикистон чанд сол аст, ки мубориза бо фоҳишагӣ дар кишварро шадидтар карданд. Аз ҷумла, дар асоси ҳамин муборизаҳо занону мардон ҳақ надоранд дар меҳмонхонаҳо ва ё ҳаммомҳои ҷамъиятӣ якҷоя истифода баранд. Тағйироти нав ба Кодекси ҷиноӣ, ки ҷазо барои ташкили фоҳишахонаҳоро шадидтар кардааст, яке аз бахшҳои ин мубориза гуфта мешавад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Мавзӯи баъдӣ ҳам ба қарори вакилон марбут аст. Аз 1 январи соли 2019 мизони ҷарима ва ҳама гуна пардохтҳои ҳатмии давлатӣ дар Тоҷикистон боло меравад. Зиёд шудани андозаи ҷаримаҳо дар Қонуни буҷаи Тоҷикистон барои соли оянда муайян ва аз сӯи Парлумони Тоҷикистон тасвиб шуд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва суҳбатро бо ӯ идома медиҳем. Салом, Абдулло, бигӯ, ки андозаи ҷаримаҳо то чӣ ҳад боло рафт ва бештар ба ҷайби кадом қишри аҳолӣ таъсир хоҳад дошт? Салом, Шаҳло. Мувофиқи қонуни буҷаи соли 2019, андозаи нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 50 сомонии кунунӣ то ба 5 сомонӣ боло бурда шуд. Дар назари аввал ин чандон зиёд нест, аммо аксари ҷаримаҳо маҳз тавассути ҳамин нишондиҳанда ҳисоб мешавад ва дар ниҳоят он гарон аст. Барои мисол, агар ҷарима барои сурх гузаштан аз чароғаки роҳ то ин вақт чор ниҳанда барои ҳисобҳоё 250 сомонӣ буд, аз моҳи январ ронандагон барои чунин қонуншиканӣ 275 сомонӣ пардохт хоҳанд кард. Аз ҷарима, албатта, касе истисно нест ва эҳтимолан нахустин шуда ронандагон гарон шудани ҷаримаҳоро эҳсос кунанд, чун нозирони роҳ дар Тоҷикистон қариб сари ҳар қадам меистанд ва эҳтимолан ҷарима шудани ва эҳтимоли ҷарима шудани ронандагон бештар аст. Бархе аз хидматрасониҳои давлатӣ, ба мисли тасдиқи санаде дар идораи нотариус ва ё сабти ақди никоҳу гирифтани бархе аз маълумотномаҳо низ маҳз аз рӯи нишондиҳанда барои ҳисобҳо шумурда мешавад ва, албатта, қимати онҳо низ барои мардум боло меравад. Дар 2 соли ахир бори дуввум аст, ки ҳаҷми ҷаримаҳо дар Тоҷикистон боло бурда мешавад. Соли 2017 ҳаҷми нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 40 сомонӣ ба 50 сомонӣ расонида шуд. Абдулло, чаро чунин тасмим гирифта шуд? Масъулон дар ин робита чӣ мегӯянд? Даромади мардум бештар шудааст ва ё ин ки як роҳи пур кардани буҷа аст боз? Дар Вазорати молияи Тоҷикистон, ки тарҳи буҷаи кишвар дар он ҷо таҳия мешавад, Шаҳло, сабаби боло бурдани ҷаримаҳоро ба таваррум ва ё инфлятсияи ҳарсолаи пули сомонӣ рабт доданд, чун масъулон мегӯянд, ки ҳар сол як андоза сомонӣ қурби худро аз даст медиҳад ва барои ҷуброн кардани он мақомот андозаи ҷаримаҳоро боло бурданд. Вале даромадҳои пулии мардум дар солҳои охир чандон зиёдам нашудааст. Бинобар радабандии Бонки Ҷаҳонӣ, даромади аҳолии Тоҷикистон ҳанӯз ҳам ба қатори кишварҳои даромадашон кам ворид мешавад. Ташаккур, Абдулло. Хуб, хоҳем дид, ки ин иқдом дар ояндаи наздик чӣ таъсир хоҳад дошт. Рӯзи 28 ноябр дар шаҳри Женева президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ гуфт, ки як ҳайати 12 нафариро барои музокироти сулҳ бо Толибон сафарбар хоҳад кард. Раҳбари афғон ҳангоми суҳбат бо хабарнигорон дар конфронси зери сарпарастии Созмони Милали Муттаҳид гуфт, сардори дафтари идораи раёсати ҷумҳурии Афғонистон раҳбарии ҳайати музокиракунандаро бар дӯш мегирад. Ашраф Ғанӣ илова кард, ки дар ҳамин чорчӯб як шӯрои машваратӣ низ ташкил хоҳад шуд, ки дар он намояндагони нӯҳ кумитаи мухталиф шомил хоҳанд шуд. Раиси ҳукумати иҷроии Афғонистон Абдулло Абдулло мегӯяд, ин иқдомҳои ҳукумат аз панҷ марҳила иборат хоҳанд буд: ибтидо музокироти миёни тарафҳои афғон, сипас машварат бо Покистон, Амрико ва дигар кишварҳои муҳими минтақа. Ҳамчунон дар ин машваратҳо олами араб, паймони НАТО ва муттафиқони паймони НАТО ҳамроҳ мешаванд. Дар пайи танишҳои нав миёни Русия ва Украина, раиси ҷумҳури Амрико Доналд Трамп гуфтааст, шояд мулоқоташ бо президенти Русия Владимир Путинро лағв кунад. Қарор буд, онҳо дар ҷараёни нишасти гурӯҳи 20 дар Аргентина дидор ва гуфтугӯ намоянд. Дирӯз додгоҳе дар Русия ҳукми боздошти думоҳаи қисме аз маллоҳони асири украиниро эълон кард. Дар байни онҳо писари Виктория Эйдер, як сокини Одесса, низ ҳаст. Виктория Эйдер дар суҳбат бо хабарнигори Радиои Озодӣ гуфт, ки писараш Андрей Эйдер ҳам маҷрӯҳ ва боздошт шудааст. Ҳамкори мо аз ӯ пурсид, ки дар бораи фарзандаш аз куҷо маълумот гирифт. В принципе, вот мне мама позвонила, сказала, что такое происходит, что катера были атакованы. То есть я ни сном, ни духом об этом Ба ман не модарам знала. телефон карда гуфт, ки чунин ҳодиса рух додааст. Гуфт, ки қайиқҳоро ҳамла карданд. Ман аслан хабар надоштам. Бегоҳ ба мо Дима, шавҳари собиқам ва падари Андрей, телефон кард ва ин хабарро тасдиқ кард. Бо Дима ман ду бор гап зада будам. Ӯ гуфт, ки се нафар захмӣ шуданд. Зоҳиран, аз хабарҳо фаҳмида буд. Дар хабарҳо гуфтанд, ки ду сарбози шартномавӣ ва фармондеҳи киштӣ маҷрӯҳ шудааст. Ҳамон вақт ман ҳам фаҳмидам, ки Андрей маҷрӯҳ шудааст. Ҷузъиёти дигари ҳодиса барои ман маълум нест. И командир судна был ранен. Ну, тогда я, в принципе, тоже узнала, что Андрей ранен. Но не знала ни насколько, ни же эта ситуация как бы тоже неизвестна. Суоли дигар аз Виктория Эйдер ин буд, ки писараш дар бораи хидмат чӣ мегуфт. Он был, конечно, у нас парень такой. Ӯ як бачаи вазнин аст, табиатан писари хушҳол аст. Ман ҳеҷ гоҳ фикр намекардам, ки хидмат дар артиш кори асосии ӯ дар зиндагӣ мешавад. Дар бораи шароити хидмат чизе нақл намекард. Хидмат хидмат аст. О службе, в принципе, он ничего не рассказывал. Вот. То, что служба – это служба. Баъдан ҳамкори мо аз Виктория Эйдер пурсид, ки чаро фарзандаш маллоҳ шуданро интихоб кард. Первые разговоры были где-то в классе пятом, в седьмом уже он точно определился. Бори аввал ин суҳбатҳо дар синфи панҷ шурӯъ шуд ва дар синфи ҳафт аллакай барои худ аниқ медонист, ки маллоҳ мешавад. Вале фикр мекард, дар бахши маллоҳии шаҳрвандӣ кор мекунад, на дар бахши низомиаш. Ба литсеи нақлиёти баҳрӣ дохил шуд. Баъди хатми таҳсил якбора ба хидмат рафт. И сразу вот после окончания поехал в учебку. Виктория Эйдер афзуд, ки писараш моҳи август хидматро дар артиш шурӯъ кард ва замоне ки нирӯҳои русӣ киштиҳоро ҳамла ва ғасб карданд, писараш дар киштии Бердянск қарор дошт. Ба гуфтаи модар, ин амалиёти нахустини писараш буд. Аз қиссаи Андрей Эйдер ба қазия як марзбони тоҷик рӯ меорем, ки дар нисбати ӯ низ додгоҳ ҳукми худро баровард. Сокини ноҳияи Мастчоҳ муҳлаташро акнун дар зиндон мегузаронад, чунки ба сӯи ҳамхидматаш тир кушодааст. Чуну чаро ин ҳодисаро аз Зарангези Наврӯзшоҳ мешунавем. Бар асоси ҳукми додгоҳ, Сафармуҳаммад Боқизодаи 20-сола барои аз беэҳтиётӣ паронидани ҳамхизматаш, ки дар натиҷа боиси марги ӯ шуд, барои як сол равонаи зиндон гашт. Як манбаъ дар додгоҳи ҳарбии Хатлон гуфт, алайҳи Сафармуҳаммад Боқизода барои вайрон кардани қоидаҳои муносибат бо силоҳ парванда боз шуд. Қонунгузории Тоҷикистон барои ин иттиҳом то 5 соли зиндонро пешбинӣ кардааст, аммо бо дар назардошти ҳолати аз беэҳтиётӣ сар задани ҷиноят, додгоҳ нисбати ин сарбози нирӯҳои марзбонӣ як соли зиндон муқаррар кард. Ҳодисаи ҳалокати Алӣ Мирзоеви 26-сола охири моҳи сентябр рух дод. Марҳум аз ноҳияи Деваштич ва муттаҳам аз ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд буданд. Қаблан як манбаи Радиои Озодӣ гуфта буд, сарбози муттаҳам зимни бозӣ бо яроқи дасташ ногаҳон ба сӯи ҳамхизматаш Алӣ Мирзоев тир холӣ мекунад, ки дар натиҷа ӯ дар ҷои ҳодиса ҷон медиҳад. Бино ба як гузориши Эътилофи зидди шиканҷа, дар давоми 3 сол дар Тоҷикистон 59 сарбоз мавриди бадрафториву шиканҷа қарор гирифта, 11 нафар ба ҳалокат расидаанд. Гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ буд. Зимнан, 2 рӯз баъд мавсими тирамоҳии даъват ба сафи артиши Тоҷикистон ба поён мерасад, аммо мақомот ҳанӯз як ҳафта пеш аз барзиёд иҷро шудани нақшаи даъват хабар доданд. Ҳатто Вазорати дифоъ мегӯяд, нақша 101% иҷро шуда, аксарияти даъватшудагон довталабона ба артиш пайвастанд. Раиси Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон мансабдорони тоҷикро барои бетаваҷҷӯҳӣ ба сармоягузорони хориҷӣ танқид кард. Шукурҷон Зуҳуров дар ҷаласаи ахири парлумон гуфт, ки чунин тарзи бархурд боиси он шудааст, ки корхонаҳои нав бунёд намешаванд ва иқтисоди кишвар аз маблағгузорӣ бебаҳра мемонад. Ҷузъиёти бештарро дар гузориши ҳамкоронамон Каюмарси Ато тақдим мекунад. Заводе ки пахтара мехарад. Шукурҷон Зуҳуров, раиси Маҷлиси намояндагон, дар ҷаласаи навбатии парлумон ба рушди бахши саноат дар Тоҷикистон дахл кард. Дақиқтараш, ӯ дар бораи сармоягузорони хориҷие гуфт, ки мехоҳанд дар кишвар корхонаҳои нав бунёд кунанд, аммо ба ин ҳадафашон ноил намешаванд. Ӯ аз ҷумла гуфт, мақомоти дахлдори Тоҷикистон сармоягузорони хориҷиро намеҷӯянд, балки баръакс, сармоягузор онҳоро меҷӯяд. Баъзан вақте сармоягузорон ба Душанбе меоянд, вазирони мо онҳоро қабул намекунанд, ба мактуб ва пешниҳодҳояшон ҷавоб намедиҳанд. Иқтисодшиносон мегӯянд, манзури раиси парлумон вуҷуди фасод ва майли гирифтани даромад дар сатҳи мақомдорони баландпояи кишвар аст. Мо қонунҳоеро дорем, ки аз маблағгузорони хориҷӣ ва сармояи онҳо ҳимоят мекунад, аммо дар асл бештари мансабдорон ба ин раванд монеа мешаванд. Аз ин хотир фикр мекунам, ки ҳамаи ин қабл аз ҳама ба коррупсия вобаста аст. Дар ин бора худи президенти кишвар ва дигарон низ борҳо гуфтаанд, аммо бо ин вуҷуд чунин вазъият идома дорад. Бинобар зиёд набудани сармоягузорон, корхонаҳо низ кам бунёд мешаванд. Дар айни замон корхонаҳои мавҷуд буда фарсуда шуда, молеро тавлид мекунанд, ки дар бозорҳои ҷаҳонӣ рақобатпазир нестанд. Дар анборҳои кишвар ба маблағи умумии 211 миллион доллар молҳое хобиданд, ки талабот надоранд. Ба қавли иқтисодшиносон, барои тағйири вазъ дар ин соҳа танҳо суханронии раиси парлумони Тоҷикистон кофӣ нест. Дар мадди аввал бояд ислоҳоти ҷиддиро барои ҷалби сармоягузорон амалӣ кард ва баъди ин маблағҳои калонро барои аз навсозии истеҳсолот ихтисос дод. Ва вакили дифои Диловар Гулов, писари вазири собиқи энержии Тоҷикистон, ки барои латукӯби як корманди пулис ба як соли зиндон маҳкум шуд, рӯзи 27 ноябр бо ӯ дар боздоштгоҳи муваққатӣ дидор кардааст. Додгоҳи ноҳияи Шомансури шаҳри Душанбе рӯзи 2 ноябр Диловар Гуловро аз рӯи моддаи авбошӣ ба як соли зиндон маҳкум намуд. Ин матлаби охири барнома буд. Бо хабарҳои бештар шумо метавонед дар вебсайти мо cw.ozodi.org ошно шавед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам фаъол ҳастанд. Наворҳои видеоии Радиои Озодиро метавонед аз саҳифаи вижаи Озодӣ Видео дар Ютуб тамошо кунед ва ба ин канал обуна гардед. То дидори баъдӣ дар барномаи фардо ва дар навиди бомдодӣ, худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошед.